салом дӯстон, истиқболи мунтахаби футзали Тоҷикистон дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе албатта рӯйдоди муҳиме дар фазои варзишии кишвар гардид. Баъди оне ки футзалбозони тоҷик дар замини Таиланд ба таври боварнокарданӣ таърихсозию афсонабофӣ карданд, албатта ки арзандаи пешвозгирӣ аз ин ҳам бузургтар буданд. Зердастони пайрав Воидов дар рақобатҳои қоравӣ тавонистанд шомили чоргонаи беҳтаринҳо шаванд ва рохати ормонии ҷоми ҷаҳониро ба даст доранд. ҳар мозӣ бо иштироки мунтахаби мо дар ҷоми Осиё худ сценарияи рангине дошт ки пурголу хотирмон барои мухлисон паси сар гардид. Сар аз аввалин пирӯзӣ зидди кореягиё то охирин бозӣ бо ҳамсояҳо, тими мо рақобати арзандаву созгор нишон дод. Пешвозгирии мунтахаб ҳам бо як самимияти хоса амалӣ гардид. Варзишгарони қаҳрамон ҳам нав аз фурудгоҳ баромаданд ки гармии муҳаббату садоқатро дар ҳалқаи мухлисону дар оғӯши пайвандонашон эҳсос карданд. Пешвозгирии мунтахаб албатта як ҷашни сартамошае буд ки новобаста аз ҳавои сардии боронӣ муҳити атрофро гарм мекарду ба қалбҳои атрофиён шодӣ мебахшид. Бо ин хабари хуш видеои имрӯзаи худро оғоз мекунем. лайки қиматбои худро гузоред ва то охир моро ҳамроҳӣ кунед. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва моро аввалин бозиҳои нимфинал интизор аст. Бавария баъди аз даст додани қаҳрамонӣ дар Бундеслига кӯшиш мекунад бо Реал рақобати арзанда нишон диҳад. А Борусияро имтиҳони ҷиддӣ бар зидди ПСЖ интизор аст. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатро бо 1х бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бузӣ дар комментарияи ин видео. Гапу хабари асосӣ аз футболи бузург бошад. Ин рӯзу соатҳо албатта ки атрофи суханҳои нави Роналду чарх мезананд. Криштиано гуфтааст ки баъди анҷоми маснади варзишӣ метавонад сармураббии ягон дастаи ШАВЕД. Ба гуфти Криро, чанде аз дастаҳо барояш пешниҳод карданд ки баъди анҷоми маснади варзишӣ дар тимашон Роналду мураббӣ шавад. Футболбози дастони Португалия ба таври ҷиддӣ чунин вариантҳоро мавриди баррасӣ қарор медиҳад. Ҳамловари Ал-Насри Саудӣ ки дар футбол зиёд 3-4 мавсими дигар буда метавонад бо чунин рафти кор дар оянда метавонад мураббӣ шавад, вале фикр намекунам ки торҳои асаби ӯ азоби кор дар тимҳои ҷиддӣ ва чемпионатҳои қавиро бардошта метавонанд. Нафаре ки ба додзаниҳои ким кадом мухлисони арабӣ ва шунидани номи Месси аз минбарҳо тоб оварда наметавонад, чӣ тавр аз фишорҳо пас аз бохти пайвастаи тимаш берун мешавад. Рони агар мураббиам шавад мумкин мисли Ромарио бошад. Ба қарибӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори ин легендаи футбол паҳн шуд ки бисёр ҷолибам ҳаст. Ӯ президенти клуб мебошад ва ҳар гоҳ дилаш ки хоҳад ба майдон меояд. Роналду ҳам беҳтараш молики даста шавад ва гоҳ-гоҳ агар хоҳад ба майдон барояд. Криштиано Роналдуро ба назарам хубтар аст ки ба мисоли Пеле баъди анҷоми корномаи варзишӣ ба истироҳат равад. Зеро мо хуб медонем ки кори мураббигии Марадонаи бузург бо чӣ анҷомид. Аз ин рӯ беҳтараш бо он миллиардҳои аз футбол коркардагӣ дар ҷазираҳои хушманзараи Мадейра бо аҳли оилааш қисматҳои дамгириро интихоб кунад. Вале аз ҷониби дигар таҷрибаи муваффақонаи мураббигиро ҳам Роналдо дорад. Финали Евро 2016-ро метавонем ба ёд дорем ки чӣ тавр дар Фаронса Роналдо баъди ҷароҳат аз канори майдон шуд. Ӯ бештар аз Фернандо Сантуш дастурҳо ба бозингарон медод ва ахиран тимаш қаҳрамони Аврупо шуд. Вале чунин бозиҳо истисноӣ ва як ё ду маротиба иттифоқ афтоданд. Корҳои мураббигии муваффақона насиби Зидану, Клоп ва Гвардиола будааст. Дар сафи Ливерпули Англия бошад баъди омадани сармураббии нав дар симои Арне Слот аз Фейнорд бояд ки бозингарон ҳам нав шаванд. Масалан тақдири Муҳаммад Салоҳ ҳам дар сафи сурхон норӯшан боқӣ мемонад. Ҳарчанд зимистон ҳама атрофи рафтанҳои ӯ ба мулки арабиён менавиштанд, ин маврид бошад вазъият куллан дигар шуд. Агар Салоҳ худ ба замини саудиён ҳам наравад, мумкин роҳбарони Ливерпул маҷбурӣ ӯро аз ин тими овозадор гусел кунанд. Фабрицио Романо Аллакай бар он аст ки дар мавриди ояндаи Салоҳ тобистон қарор қабул карда мешавад. Зеро баъди он ҷанҷолҳое ки ин ҳамловар ба таври намоишӣ муқобили Клоп анҷом дод, албатта коре буд нобахшиданӣ. Ҳарчанд ки ҳамловари моҳир ҳам бошӣ ва корҳои бузурге барои Ливерпул карда бошӣ, вақти зидди устоди забардаст чунин амалҳоро раво донистӣ, албатта бояд ки ҷазо бигирӣ. Маъз ҳамин Клоп буд ки Салоҳро ҳама шинохтанд, вале ин мисрӣ бошад бар ивази ба ҷо овардани эҳтиром нисбати устодаш дар фурсатҳои ахири рафтани Клоп боз нисбаташ беэҳтиромӣ мекунад.
дар омади гап бозии муҳаммад мавсими ҷорӣ он қадар равшан ҳам набуд ки ӯ ҳар вақта дар ҳайати асосӣ бошад. Дар курсиҳои эҳтиётӣ мондани ӯ ҳам албатта ки мантиқан дуруст буд. Танишҳои лавзӣ миёни Салоҳ ва Клоп ба хотири дертар ба майдон омадани Салоҳ дар дақиқаи 80-уми бозӣ зидди Вест Хэм Юнайтед замони ба майдон омаданаш аз курсиҳои эҳтиётӣ иттифоқ афтода буд. Гӯё ки Салоҳ намехоҳад аз курсиҳои эҳтиётӣ ба майдон ояд. Салоҳ агар воқеан ҳам зур мебуд, дар 10 дақиқаи мондагӣ голи пирӯзиовар ба дарвозаи Вест Хэм мезад ва боз садояшро баландтар мекард. Вале бо чунин рафтораш дар охири кор роҳбарони Ливерпул бояд ки ба таври ҷиддӣ нисбаташ чораи бинанд. Ин мардаки ришакӣ агар гапи Клоп ки авторитетро нагирад, пас Арне Слотро ӯ таоман писанд ҳам намекунад. Дар Ливерпул агар вазъият атрофи Салоҳ куллан норӯшан аст, дар Челси бошад Тиаго Силва ба дурустӣ эълон кард ки бо анҷоми мавсим аз Лондон меравад. Дар мавриди чунин қарори ин бозингари бразилӣ ба таври расмӣ сомонаи расмии Челси навиштааст. Тиаго Силва дар номаи хайрбоди хеш ба мухлисони кабудҳо зиёд атрофи арзиши Челси дар ҳаёташ ҳарф зада суханони муҳаббат бисёр гуфтааст. Дифоъгари Челси гуфтааст ки ҳеҷ вақт Челсиро фаромӯш нахоҳад кард ва умед дорад ки бачаҳояш дар сафи Челси дар оянда бозӣ мекунанд. Ин бразилии собиқадор бо изҳори муҳаббати самимӣ нисбати дастаи лондонӣ гуфтааст ки хайр намегӯям ва нияти бозгашт ба ин тим барои гирифтани вазифаи дигарро дорам. Бозингари дастони ПСЖ ҳанӯз соли 2020 чун футболбози озод ба муҳлати яксола ба Челси омада буд, вале чунин шуд ки дар пойтахти Англия 4 сол боқӣ монд. Ин дифоъгари 39 солаи бразилӣ дар сафи кабудҳо 151 бозӣ доир кард. ғолиби Лигаи Чемпионҳо, чемпионати бошгоҳии ҷаҳон ва суперҷоми УЕФА гардид. Баъди рафтан аз Челси Силва метавонад ақаллан 1 ё 2 соли баъдӣ дар ягон тими миёнаҳоли дигар идомаи маснади варзишӣ кунад. Агар чунин ҳам нашуд, ба мисоли Жиру ё ба он сӯи уқёнус меравад ё бозӣ дар чемпионати Роналдуро барояш ихтиёр хоҳад кард. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.